салом дӯстон, дирӯз дар олами футбол бозиҳои ҷолиб баргузор шуданд ки диққати зиёдро ба худ ҷалб карданд. Тарафдорони ин навъи варзиш бо умеди дидани рақобатҳои шадид дар назди экранҳои телевизионҳои худ нишастанд. Ҳамаи интизориҳо бароварда шуданд. Ҳар як бозии баргузор шуда ба таври худ зебо буд. Имрӯз мо дар бораи рӯйдодҳои асосии футболи Аврупо гап мезанем. Дар ягон ҷо баъз дошнед, мо бошад сар мекунем. Роналд Куман ҳамагӣ як шанси дигар дорад то дар вазифаи тренери Барселона боқӣ монад. Роҳбарият ба ӯ 4 бозӣ дод то ҳолатро дар даста тағйир диҳад ва дар ҳамаи ин 4 рақобатҳо ғалаба кунад. 20 сентябр дастаи каталонӣ бо Гранада рақобат мекунад ва моро бозии ҷолиб интизор аст. Барои бозан шавқовартар кардани тамошои ин бозӣ метавонед аз хизматрасониҳои дӯстонамон аз 1x истифода кунед. Он ҷо ба ҳамаи бозиҳо кайфнитҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. Дар оид регистратсия кунед ва истифодаи промокоди MG0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то 6500 рубл бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дерби шаҳри Лондон бо иштироки дастҳои Тоттенхем ва Челси бо ғалабаи ашрофзодаҳо ба анҷом расид. Нақшаи боҷуратонаи Нуно Эшпериту Санто бар зидди Челси кор надод. Даста корашро кард. Шогирдони Тухел дар сафар рақибро бо ҳисоби 3-0 торумор карданд. Ин дар ҳолест ки Ромео Лукаку гол назад. Агар ӯ то охир тӯбро ба дарвозаи рақибон ворид мекард, ин аллакай ба шармандагӣ баробар мешуд. Гарчи Челси ҳам аз Лондон бошад, дар сафар чунин ҳисобро кам одамон интизор доштанд. Ин монанд ба он аст ки бачаҳои мактаби дигар дар пеши мактаботон шуморо мурданак мезананд. Дар ин ғалабаи дандоншикан голҳои Челсиро Тиаго Силва, Нголо Канте ва Антонио Рудигер ба самар расонданд. Дар майдони дигари шаҳри Лондон дар варзишгоҳи Олимпӣ дастаи маҳаллии Вест Хэм меҳмононро аз шаҳри Манчестер қабул кард. Дар баъзе аз ҳолатҳо чунон ба назар мерасад ки сужаи бозиҳои Премер-лигаи Англияро муаллифони Голливуд менависанд. Нуқтаҳои гардишӣ дар чемпионати ин кишвар зиёданд. Криштиану Роналдо мисли суперқаҳрамонҳои филмҳои фантастикӣ парвози худро идома медиҳад. Баъд аз баргашт Роналдо дар ҳар бозии иштирок кардааш гол мезанад. Лингар гӯё дар оғози филм иштибоҳи дағалтарин карда барои ҷуброни он ба ҳамаи кор қодир аст. Ӯ дар рақобат бо як боис хатои бузург кард ки ба голи рақиб мағлубияти манчестериҳоро овард. Дар бозӣ бар зидди Вест Хэм Лингар дар ҳисоби 1-1 ба майдон ворид шуд. Ӯ голи ғалабаоворро дар танҳоӣ эҷод кард. Мухлисони МЮ аз ӯ миннатдоранд, аммо нафари асосӣ дар ин филм Давид де Хея шуд. Дар дақиқаҳои охир пеналти ба дарвозаи МЮ таъин гардид. Марк Ноблро бо мақсади задани зарба 11-метра ба майдон ворид карданд. Вале дар ин рӯз филм бояд ба ғалабаи МЮ анҷом меёфт, чунки қаҳрамони асосӣ Давид де Хея аст ва филм бояд бо амалҳои афсонавии ӯ ба поён мерасид. Дарвозабони МЮ аввалин бор баъд аз соли 2016 аз уҳдаи бартараф кардани пеналти баромад. Пирӯзии МЮ дар ин рӯз ба пуррагӣ ба номи де Хея сабт шуд. Аз ин ҳама розӣ буданд. Дар кӯҳҳои Апеннин бозии марказии рақобати дастҳои Милан ва Ювентус буд. Классикаи футболи Италия. Рақобати дастҳои мазкур дар солҳои гуногун боиси таваҷҷӯҳ аст, новобаста аз он ки дастаҳо дар кадом мавқеъ ва сатҳ қарор доранд. Шайдияти бозии расонерӣ ва биянканерӣ ҳамеша эҳсос мешавад. Замони ин рақобати футболбозони бузургтарини сайёра буд, лекин акнун ин дуэли Марата ва Ребич бар ин футболбозони сатҳи миёна аст. Ювентуси кунунӣ хеле заиф мебошад ва инро ҳамагон медонанд. Даста ки амбитсияи қаҳрамонӣ дорад, то ҳол ягон ғалабаро ба даст наовардааст. Милан баъд аз бозии душвор ва қувватталаб дар Лигаи Чемпионон боз як имтиҳони дигари ҷиддӣ дошт. Туриниҳо дар қисми аввали рақобат ҳисоби дидорро кушоданд, аммо барои Ювентус рафти бозиро дар нимаи дуввум аз даст додан ба ҳукми анъана даромадааст. Ба голи Марата дар қисми дуюми бозӣ Ребич ҷавоб гардонида ҳисобро 1-1 намуд. ин натиҷа гуноҳи худи Ювентус аст. Онҳо як гол зада ба пуррагӣ хатти дифоъро интихоб карданд. Гӯё онҳо Ювентус неву Салернитана бошанд. Ин бори аввал нест ки Юве голи зудҳангом зада пасон бозиро аз даст медиҳад. Алегри бояд сари ин биандешад, чунки ин тактика кӯҳна шудааст. Дар вақти дам гирифтани Массимиано Алегри дастҳои дигари Италия пеш рафтанд. Худи ӯ бошад ҳамчун мураббӣ рушд накард. Баргаштани ӯ то ҳол ҳосили хуб наовардааст, аммо ғундоштани ҳосилро дар охир мавсӣ хоҳед дид. Дар Испания Реал Мадрид меҳмони Валенсия шуд. Соли гузашта сафар ба Месталия сабаби мағлубияти калони мадридиҳо гардид. Шогирдони Карло Анчелоти аз натиҷаи бозии Атлетико Мадрид ва Атлетик Билбао воқиф буданд. Барои ба зинаи аввали ҷадвал баромадан Реалро танҳо ғалаба кӯмак мекард. Аввалин голи ин рақобатро мухлисон дар дақиқаи 66 диданд. Онро бозингари Валенсия дурро ба самар расонд. Мадридиҳо чун дастаи Кордон ва Корчалон дар 2 дақиқа бозиро 180 дараҷа топ доданд. Винисиус дар дақиқаи 86 ва Бензема 88 ду голи Реалро ба ҳадаф расонда бо 3 имтиёзи зарурӣ ба пойтахт баргаштанд.
дар пойтахти фаронса шаҳри париж ишқи муҳаббат ҷойгоҳи махсуси худро дорад. ин ишқи муҳаббат дар дастаи псж метавонад дар як лаҳза ба бадбинӣ ва низоъ табдил ёбад. дастаи шаҳри париж бо лион бозии марказии даври шашуми чемпионатро доир кард. барои месси ин аввалин бозӣ дар парк де пренс буд. ӯ ҳамроҳ бо неймар, мбаппе ва ди мария дар хатти ҳуҷум бозӣ мекарданд. барои аз сар соқит кардани фишор мессиро лозим буд то дар ин дидор гол бизанад. дар қисми якумам дастагон барои месси ду фурсати хуби голзаниро фароҳам карданд, аммо бозингари аргентинӣ дар истифодаи онҳо иштибоҳ кард. лаҳзаи зеботарин бо иштироки ӯ зарбаи ҷаримавӣ мебошад ки тӯб баъд аз зарбаи месси ба тири дарвоза расид. сармураббии аргентинӣ псж Почеттино дар дақиқаи 76-уми дидор мессиро аз майдон гирифт. аз ин тағйирот месси куллан розӣ набуд ва хавотир буданашро рӯшод нишон дод. ӯ баъд аз тағйирот аз дастфишурӣ бо сармураббӣ худдорӣ намуда ба тарафи Почеттино бо қоифаи хашмин чизе гуфт. тибқи хабарҳо месси гапҳои қабеҳ зад. дар байни бозингарони захиравӣ симои месси ба нафаре монанд буд ки нав аз ҷанг баргашт, аммо душманро кушта натавонист. фаромӯш набояд кард ки бозингари 34-солаи аргентинӣ мавсими гузаштаро ҳам баъд оғоз кард. ӯ дар 6 бозии аввали барса амали натиҷаовар надошт, аммо баъдан 30 гол зад. псж дар ин рақобат бо азоб машаққат бо шарофати голи икарди дар сониҳаҳои охир ғалаба кард. то голи икарди ҳисоб 1-1 буд. лео месси дар псж то ҳол ягон амали натиҷабахшро накардааст. хоҳ нохоҳ ӯро бо криштиано дар ин ҷода муқоиса мекунанд. айни ҳол ҳисоб 3-0 ба фоидаи роналдо аст. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? оё месси дар ин мавсим чанд гол ба самар мерасонад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин таом боридонам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.